ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. Касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравӣ ҳар як тема шумост. дар имрӯза видео хона, замин ва чанд квартираҳои фурӯшӣ ҳам ҳастад. видеонаворро то охир тамошо кунед ва бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. Якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразим. 2 сотиқ заминай, хона дошонага, 4 дар хона ҳаст. об ва светаш пастаяне мебошад. документош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонара фавран фурӯхта мешавад. нархаш 410 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё 2 рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Худжанд, 34-ум микрорайон, 3 комнатаа квартира, дастаи мошина қарор дорад. 80 метри квадратӣ, новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. документош 100% аст. об ва светаш пастаяне мебошад. хонара фавран фурӯхта мешавад. топли пол, кондитсионер, телевизорам дорад. хонара бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 475 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад, мега соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 112-ум микрорайон, 2 комнатаа квартира, дар 9-ум ошона қарор дорад. 64 метри квадратӣ, новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. хонара аз души ремонт кардагиан фавран фурӯхта мешавад. об ва светаш пастаяне мебошад. документ ҳам дорад. нархаш 389 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад, мега соҳиби хона. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Худжанд, 20-ум микрорайон, 2 комнатаа квартира, дар 2-ум ошона қарор дорад. 45 метри квадратӣ. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳо ремонт дорад. дару тирезаҳои пластикӣ, кондитсионер ҳам дорад. хонара бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. об ва светаш пастаяне мебошад. хона қарор дорад дар лаби роҳи калон. нархаш 280 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои Гипразим, Гарадок, 2 комнатаа квартира, дастаи мошина қарор дорад. 60 метри квадратӣ, новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. стиральни машина, холодильник, телевизор, шикаф ҳам дорад.
фақат медарои зиндагӣ мекунӣ, мегӯяд соҳиби хона. хонара фавран фурӯхта мешавад. об ва светаш пастаяне мебошад. документош 100% аст. нархаш 400,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, соҳиби хона гуфтагай барои нархош бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошен, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, дар тарафи Молодёжный, наздики сирк. яккомнатаа квартира, дукомнатаа караган дар ноҳум мошона қарор дорад. 40 метри квадратӣ. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. документ ҳам дорад. хонара сурош нафурӯхта мешавад. нархаш 260,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ. 3 комнатаа квартира, дастаи мошона қарор дорад. 60 метри квадратӣ, дар наздики мактаб, садик, рӯи калон дар наздикиш аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. об ва светаш пастаяне мебошад. нархаш 520,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошен, хонаро бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. ҳамаи хонаҳо 100% ремонт доранд. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Турсунзода. 2 сотиқ заминай, хона дошонага. 4 дар хона ҳаст. об ва светаш пастаяне мебошад. документош 100% аст. канализатсияам дорад. хонаҳо бо таъмири нав. документош 100% аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 420,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиаш соҳиби хона. варианти алишиам ҳастай ба квартира. агар шумо харидор аниқ бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, рӯ ба рӯи мошинбозори нав. 3 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст. кухни, баня дар дохили хона аст. ҳоҷатхона, нонпасхона ҳам дорад. об ва светаш пастаяне мебошад. документош 100% аст. хонаро сурош нафурӯхта мешавад. гирдаш маҳкам аст. нархаш 190,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиаш соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошен, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. айкуҷо хонаём, айкуҷо мошин, айкуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикрҳои шуморо мехонем. айкуҷое ки шумо гуфтен, мо ай ҳамуҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед. агар ҳамин видеонавор 500 та лайк гира, иншоалло мо айкуҷое ки шумо гуфтен арзонуша мо биёвем, баҳри шумо пешкаш мекунем. шумо моро дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед. беҳтарин комментария навиштана фаромӯш накунед. видеонавора падилитса кунед. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошен. аллоҳ мададгори
ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.